идомаи барнома шаҳрванд Гулшан Шокиров истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 2 сар говро фурӯхта ба милитсия муроҷиат кардааст ки гӯё чорвояш тасарруф шудааст. санҷиш бо методҳои оперативию тафтишотӣ собит намуд ки хабар бар дурӯғ расонида шуда муроҷиаткунанда ҳодисаи сунъиро бофта мехост пули ба эҳтиёҷоти худ масраф кардаро аз аҳли оила рӯйпӯш кунад. дидаву дониста расонидани хабари бар дурӯғ оиди дуздии 2 сар гов ҳолати гӯё ҷиноятиест ки сокини ҷамоати деҳоти Дадабои Холматови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Шокиров Гулшан Иномҷонович соли таваллудаш 1988 дар ин хусус ба милитсия муроҷиат намуда пайдо кардани чорворо талаб намуд. тавре кормандони шӯъбачаи милитсияи шаҳраки Сомғори шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров муайян намуданд. муроҷиати мазкур воқеа надошта бо дастури Гулшан Шокиров 2 сармоли калони шохдор бо маблағи 5150 сомонӣ аз ҷониби бародараш дар молбозори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров фурӯхта шуда бо мақсади рӯйпӯш намудан ва ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифодабарии маблағи ба даст омада ӯ ривояти бар дурӯғи дуздиро бофтааст. сабаби ҳамин ҳодисаи сунъиро сохтанатон чӣ буд? Чӣ шуморо водор кард ки баъди фурӯхтани чорво бо мақомоти милитсия ба муроҷиат кард ки гӯё ки гови шумо дуздида шудааст? модарам касамдан модаратон бемор, хадиратон сух, гова фурӯхтед, нақз кардед, фарзандитонро исбот кардед. баъд чӣ зарур омад ки бо дурӯғ милисиёҳо муроҷиат кунед ки дуздидан гуфтам? ин корро ки хати маслиҳат кардед шумо? оё бародаратон медонист ки ҳамин гова мефурӯшаду пайваст шумо бо даъво мекунед ки дуздидаст? дурӯғ умри кӯтоҳ дорад ва шахсро беобрӯ мекунад. санҷиш бо методҳои оперативию криминалистӣ собит намуд ки дар ҳавлии Гулшан Шокиров воқеъ дар маҳаллаи навбуниёти ҷамоати деҳоти Дадабои Холматов дуздӣ содир нашудааст. барои дидаву дониста расонидани хабари бар дурӯғ ва ба иштибоҳ андохтани гурӯҳи фаврии тафтишотӣ нисбати номбурда бо моддаи 346 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. тарозуи адолат вазъияти гумонбаршуда Шокировро тағйир дод. ӯ ки худро ҷабрида вонамуд месохт, акнун ҳамчун гумонбаршуда шинохта шуд.